Чорта расидкаш омадагиай. Як либосаш 180 сомон даира. Ҳамаи паплино дизайнерӣ карда шудагиай. Ҳамаш гулои наванд. Камиёба. Анаи паплиное ки шумо дар навор дида истодаем, ино ҳамашон сифатҳои доимданд. Ягон ка инҷа простой надорад. Чӣ гиле ки шумо дидаистем, ҳамино ҳамаш доимганд. Нархи як либосаш айни ҳол 110 сомон шудагиай. Айсои роҳкиро камтар қимат шудагиай ҳамин паплин ҳозир. Пеш мисол ҳаминора 100 сом мегирифтанд нигинадорша, бенигинаш мисол 75 сомон, 70 сомон буд. Ҳозир ҳаминора нигинадорош 110 сом шудагиай. Бенигинош мисол 75 сом то 80 сомон шудагиай. Ин чизе ки шумо мебинед, ҳамино ҳамаш дуинга, ягонта простой нест. Дуингои сифатҳои беҳтаринанд, мисол беҳтарин ба он мақсаде ки овшу доранда иву дар ҳавои гарм мисол дар афтобиам ки бигардӣ хишат сафед намекунад ба иқлуқа. Инҷа чизе ки шумо дар навор мебинед ҳамин ҳамино дуинган нигинадор. Нигинаҳошон дождикай. Ин гулда гули королева мегӯянд, гули ҳамисола мегӯянд. Бисёр гули хушрӯай. Нархи як либосаш 110 сомон. Ин гулорам гулои наванд. Панҷта расидкаш буда ино. Ай тарафи соҳибкор дизайнерӣ карда шидагӣ буда. Болои гулошта мақсад сангчоша бисёр задагиянд, ҳамира дизайнерӣ мегӯянд. Инора нархи як либосаш 180 сомон. Ин нархи донааш. Ина иншам сета расидка буда. Ишам дизайнерӣ карда шудагия. Як есть, ничего за не помню. Ина подписчикони муҳтарам, шумо тамошо кунед, инаи гулора гулои наван, нав омода шудагианд. Аз тарафи соҳибкор дизайнерӣ карда шудагиай. Нархи як либосаш 170 сомон. Ин нархи донааш. Инҷа чӣ гуле ки мебинед, ҳамаи ҳамино гулои наван дизайнерӣ карда шудагианд. Сифатҳошон доинганд, пахлемои нағзанд. Мақсад сифати доинг сифати беҳтаринанд. Ина шумо тамошо кунед, бинед, баъзеш сета рангш ҳаста, баъзеш чорташ, баъзеш панҷта рангш ҳаста. Инҷа ба ҳар намуд нусха инаишам чорта нусха рангш будай, ая нусха чор рангш будай. Ҳамин ирам сифати доингай, ҳами ҳамино новинкаанд. Тамошо кунед, иниш бо гули дигар, ҳами ҳамино нав омада шудагианд. Аиш дута рангш будай, ирам паплемои доинган, ҳами ҳаминҷо паплемои доинган ҳамино. Апа, 4.90, 5 метр. Ира? Ира,